Салому алейкум, бародарои азиз, салому алейкум ба кулли мардуми мусалмон. Иншалло ки хуб ҳастем, бародарои азиз. Чӣ гуфтани он ҳастам, бародаро, ки тамошо мекунед, чӣ мекунед, намедонам, хай эфир мечаспа ё ки намечаспа. Айни ҳол дар ҳамин морги Боткина ҳастем, ина бародарои азиз, дар пеши морг ҳастем, бародаро. Бисёриёт ана барои ҳамин бародар ина чӣ мекардем. Айни ҳол аз ҳамин морг ҳастем, бародарои азиз. Ягон саволо, ягон чизо бошад, марҳамат, ина бародарои азиз, чӣ гапе бошад, чизе ки бошад, бигем, бародаро. Иншоалло ки ҳамин ҷо ҳастем пока. Худованд аз ҳаматон розӣ бошад, бародарои азиз. Ана чӣ ном дора? Ба хотири Худо чӣ қадаре ки метавонен ёрдам кунен. Алейкум басалом, бародар, алейкум басалом, бародарои азиз. 30 нафарен. Алейкум басалом, бародарои азиз. Айни ҳол ина ҳамин морг ҳастем. Ина бародарои азиз, ина морги Боткинадай, ина бародаро. Ҳаминҷо омадем озӣ барои бародар. Худованд бародар раҳмат кунад. Ина морг даем, бародарои азиз. Лекин ай куҷоҳои брат? Ай Ҳисор, ай болои канал, ай Ҳисор, ай болои канал будааст. Ба хотири бародарои азиз ҳама каса лайк биҷиқем, бародаро. Чӣ қадаре метавонем ба хотири Худои имрӯз, бародарои азиз, лайк биҷиқем, ки то ҳама ҷамъ шава. Ҳамин бародарда мақсад сум намераса. Ана иҷози омадем, пурсидем, ай 40 то 50 ҳазор мегӯянд, ҳамин номрои картаи модар, аму модар апашай. Ана чи мурдаи куҷо, ай Ҳисор, ай болои канал будааст, бародарои азиз. Алейкум басалом, алейкум басалом, бародаро, ҳама каса хуш омаден. Ба он хотир, бародарои азиз, биҷиқен лайка, чӣ қадаре метавонем лайк поделиться кунем дар дигаро. Ана ростӣ омадем, хай намедонам ки имрӯз аниқ наметиҳанд, пага иншоалло ба хости Аллоҳи меҳрубон мегирем, роиш мекунем иншоалло. Аввал Худованд худаш. Ҳозир ҷо омадем, суҳбат кардем, иншоалло боҷа бародарои тоҷикам бидаст. Ана аввала ба хотири Худо ҳама каса ёрдамаш кунен. Инами морг, ина моргай, бародарои азиз, ина ҳами морг, морги Боткинай, бародарои азиз. Ина ба хотири Худо ҳама каса, бародаро, киҷо дар ин район. Ба ҳам хотири, бародарои азиз, ҳама каса дастгириам мекунем, ҳами бас мекунен. Эй оқи падар бибро, бира ҳамин насрин дар ҳамин вақт нагрезон. Астағфируллоҳ. Атиш куна. Омин, омин. Киҷои район? Москва, дуруни Москва даем. Дуруни Москва даем. Ба ҳам хотири, бародарои азиз, ҳамин картае ки мондагиам, картаи Тоҷинисо апашай, номрои телефони апашай, занг бизанен. Ба хотири Худо, бародарои азиз, бача наход да ҳамин херӯзи пастиам лайк чай ба Худо шумо биҷиқен, 100 нафарам хе зиёд шава, ҳамин пули ҳамин модар ҷамъ шава. Занг задем, намедонам, 11 ҳазор, 12 ҳазор пул ҷамъ шуда мега. Ба ҳам хотири, бародарои азиз, ба хотири Худо мегӯм, ҳама каса якҷоя шен, дастгирӣ кунен. Беҳади беҳад хуб мешавад, бародарои азиз. Бовар кунем, беҳад зиқ шудам, ки вақте ки ана ҳамин модарро дидам, ҳамин хе бародар партоем. Бале, бародари азиз, намедонам, номрои телефони модар ҳастай. Ҳама каса як дастгирӣ кунем модарро, беҳади беҳад хуб мешавад. 60 нафарем, агар 100 рубли партоем, 200 рубли, 500 рубли партоем, ҳамин пули модар буд мешавад, бародарашро равон мекунем, ба Тоҷикистон мерава иншоалло. Аввалаш Худованд худаш ба хости Аллоҳ, иншоалло. Аҳ, модари Аллоҳ, алейкум басалом. Чо карда, бародармон бемор мешава, ягон кас надорад дар ғарибӣ, ягон кас надорад, бародарои азиз, ягон кас надорад бародар. Ана чӣ ном дора? Як апа дорад, дар худи Новосибирск будааст, дар ҳам тараф Красноярск будааст, ҳам тарафо будааст. Ана чӣ ном дора? Аз мо хоҳиш кард, мо гуфтем хай майли, меоем, иншоалло суҳбат мекунем. Алейкум, Худованд карим ҷояша ҷаннат рӯзи аввал хост. Омин, омин. Бародари азиз, 60 нафаре, бача, биҷиқенам лайка, 60 нафар дига боз зиёд, 100 нафар, 200 нафар мешем. Биҷиқенам лайка. Ба хотири Худо, бародари, ҳама касе якҷоя дастгирӣ кунен. Ина ҳамин картаи модара, ина инҷа гапи чап навиштаест, бародари азиз. Ба хотири Аллоҳ, ина номрои телефоншам аст, номрои карташам ҳастай. Ина ҳамин морги Боткина дастем, бародари азиз. Ина морг дастем. Ина ҳамин ҷа омадем, нав чақчақ кардем, гап задем. Иншоалло ки ана пага ба хости Аллоҳ ба соатҳои 9-10 саҳара иншоалло, ина 8:30 саҳар, 9:30 саҳар, ина бародарои азиз, ана 8:30 уже саҳари ҳуй мешава. Ина хитон бибинем, бародар, ина Боткина, ина Москва, ина адресаш, ина соат чанд саҳар иншоалло ба хости Аллоҳи меҳрубон ана чиш мекунем. Иншоалло, иншоалло ба хости Аллоҳ. Ана ҳаст инҷа бародаро, бо пайдо шудан омадем ҷа диданмон. Ба хости Аллоҳ. Гуфт ки мо иншоалло мо дастгирӣ мекунем. Бо вуҷуди бародарои Ҳисор биромадан, иншоалло гуфтанд ки мо дастгирӣ мекунем. Ба ҳам хотири бародарои азиз ҳама касе якҷоя мешем. Салом додар, номерота навис. Просто Саидхонум, Саидахонум, апаҷон, дар ҳамин номером 977 гап чап номерома бинависам, инҷа занг бизанаму 977 514 32 33. Не ки ҳозир дар WhatsApp бинавис, баъди эфир занг мезанам. Алейкум басалом, алейкум басалом бародарои азиз. Ба хотири Аллоҳ ҳар касе ки хайр мекунад, як плюсак, як плюсактон намонем бародарои азиз, як плюсак, плюсактон намонем. 60 нафарем бародарои азиз. Ин ҳамин морг даем, ин ҳамин моргай бародарои азиз, ин ҳамин моргай. Ина бародарои азиз, ина коргарои морг. Ин ҳамиҷа больницаи Боткинай бародарои азиз. Биҷихен лайка бародаро, ба хотири Аллоҳ бо мегумтон, биҷихен лайка, беҳад хуб мешавад бародарои азиз. Ҳар касе ки як сум, ду сум хайр мекунад, ба хотири Аллоҳ ин ҳам гапи чап номрои карташа, номрои телефони модара навистестай. Ба ҳам хотир ина бародарои азиз дар ҳамин ҷа ҳастем. Ина 906 917 46 84 номрои модар шай. Кай Насим, хуш омадӣ бародарои азиз. Савобшиста шапш кунед ҳама каса блогеро. Ин ҳамин ҷа ҳастем бародаро. Ба ҳам хотир бародарои азиз ҳама каса дастгирӣ кунед, якҷоягида фаромӯш накунед ки имрӯз дар сари ҳамаи мо ҳаста, ҳама ин рӯзҳо дар сари ҳамаи мо ҳаста. Ба ҳам хотир бародарои азиз ҳама каса якҷоя мешавем, дастгирӣ мекунем, ҳамин бародара роҳӣ кунем ба Тоҷикистон барава. Иншоалло ай дасти мо чизе ки мебия иншоаллоҳ мекунем. Ба ҳам хотир бародарои азиз ҳаракат кунем. Ҳамин бародар чанд суме ки намерасад, инҷа бо бародарои тоҷик ҷамъ шидан омадан. Ана чӣ ном дора? Гуфтан иншоалло ки бо мо дар группаҳои дорем, чӣ дорем, инҷа ҷамъш мекунем. Мурдаи тоҷики лайк монем. Барои мурдаи тоҷик не, лайк монем, видео поделиться паҳн шава то бародарои хайрхоҳ бидроен ҳамин бародарро роҳӣ кунем ба Тоҷикистон барава. Чӣ ба ҳамин хамарди мо, эҳ чӣ ба лайк, эҳ чӣ ба итари. Охи фарқи чи ҳам чизе гуфтам бику, охи барои фоида ба ҳамин бародаро, охи эҳ чӣ ба итари, эҳ чӣ ба лайка сум кор мекунӣ, иқа чӣ мекунӣ. Охи ту биё ҳамин далши нагом. Аллоҳ ҳидоятат кунад бародарҷон. Ҳамин намефаҳмӣ, лучи намефаҳмӣ, напурс. Ҳам як вақте ки дар эфир мекунед, просто суҳбат мекунед, на вақт савол мутед, на вақте ки бародар дар рӯи морг чие, шумо як саволое додаистен, як чизое додаистен ки ба ҳам хотири бародарои азиз ҳама каса ин ҳамин номро кадомед ки ҳам бадбахтед ки дили дур мерава ку, ӯ қа бадбахте ки дили дур мерава. Ҳамин номри ҳамо апаше занг бизанем бо иншоалло ки ана бо қатиш суҳбат кунед, агар ки аймо қадр дилтон дур мерава. Ин ҳамин морги Боткина ина бародарои азиз. Ҳамҷа бародарои тоҷик ҳам ҳаст, омадем суҳбат кардем, иншоалло ба хости Аллоҳи меҳрубон. Ин ҳамҷа ина сози брат ключум бите. Бародарҷон ключ намедонам чор спискат партофтам. Разаблокировал буд. Ака, ин одам чанд сола будя? Чиле чанд сола, зан надора, як оила надора. Чиле чанд сола ака. Апашон Новосибирск будя, инҷа не ака. Чӣ гап шудаи аку як вақт додаку? Чӣ гап шудаи? Бародарои азиз, ина морг даем, дар ҳамин моргем бародарои азиз. Ба хотири Аллоҳ бародаро ёрдам кунем то ҳамин бародара мақсад мо ба Тоҷикистон равон кунем. Беҳади беҳад хуб мешавад. 60 нафари 100 рубли партоем шуд дар картаи модар. Ҷош да иншоалло ки ҳозир ҳал мешавад. Кори модар хуб мешавад. Бошад ягон бародарое ки бигӯянд ки бале, бале, Сбербанки апаш. Ба хотири Аллоҳ дарумда даромада наметонанд. Дарумда медуроем, дарум мумкин я будуроем? Даим динем ҷаш намешавад? Я будуроем? Дарум намешавад бародаро, ҳеҷ неки хаҷои чи не, просто морга ина бародаро. Уже маҳкам кардагия, на? Уже маҳкам карданд, уже маҳкам. Иншоалло саҳари чиш мекунем бародаро, 70 нафаре ку 100 рубли аст, 200 рубли партоем бародарои азиз. Инам номрои модар шай. Я ҳаракат кунем. Инам морг, инам больницаи калони аст ки айлав балавша ним сафа. 1000 гап нест, не нада, гап нест. Аллоҳ хайрта қабул кунад, 1000 рубл партота ина туғри мешава иншоалло, иншоалло. Ба хости Аллоҳ иншоалло ҳал мешава. Бижихен та 100 нафарем 100 рубли партоем, 10 15 ҳазор ҷамъ мешава бародаро. Худой ба худой. Хафта намешава. Ку ҷамъ кунем бародарои азиз, 75 нафар шидем. Я 10 минут ҷо эфир мекунем, баъд мерем бародарои азиз. Иншоалло бародар, иншоалло бародарои азиз, ҳама каса як дастгириш кунем. Ин ҳамин номерои телефони номерои картаи модарай. Ҳаракати тия. Як ҳаракат кунен, дастгирӣ кунем, пули дарко 81 нафараш нем бародари азиз, биҷиқинам лайкай бача. Ҳамин лайк сум то намета, биҷиқинаш бисёр шава мардам, ҳама поделиться ки WhatsApp, имо. Чӣ гапа, як бародар ҳаминҷа динё гузаштага дар морген бародари азиз. Ҳаминҷа роиш кан даркор. Ҳозир иҷа гуфтем, ана рости гап, ана чӣ ном дора? Ай 50 то 60 ҳазора меган ози. Аниқ нест, оли касалиша чиша аниқ кунанд. Иншоалло саҳар соати ана 8:30 биёен гуфт, иншоалло ки равонаш мекунем. Бас то соати 10-11 ба хости Аллоҳ ҳам перевод паспорт дар кораево, ана як коғаз дига ай чӣ мебарам мегири, тамом всё. Иншоалло ки ритуал ҳама чиз ҳамҷа ҳаст, роиш мекунем, мера ба ватан иншоалло ба хости Аллоҳ. Ба ҳам хотир бародари азиз биҷиқем лайк, просто видеоро паҳн мекунам, мардум бисёр мешава. Беҳади беҳад хуб мешава. Ба ҳам хотир бародари азиз биҷиқем ҳамун лайка, чанд қа мардум зиёд шавем, қа хуб мешава. Ҳамун қадар хуб мешава. Ҳозир иншоалло ин пул ҷамъ мешава. Ман бовар дорам ки бародаро ҷамъш мекунанд иншоалло ба хости Аллоҳ. Аввалаш Худованд худаш, иншоалло ба дастгирии бародаро. Ҳаракат кунем бародарои азиз, ба хости Аллоҳи меҳрубон, чӣ қадаре ки метонед. Эй Аллоҳ. Ина бародарои азиз, ина кадомед ки бо агар пага бародарои азиз, ина кадомед ки пага мисол омаданӣ бошен, ина ҳамиҷа бародаро, ина адресаш, ина ҳами адресай Московский дим Ботинский проезд дом 5 корпус 33 бародарои азиз. Ина ҳами адреса бародарои азиз, касе ки омаданӣ пага ина бо ман пешакӣ эфир мекунам. Ана чӣ ном дора? Ина ҳамҷа меоем бародарои азиз, ҳама каса роиш мекунем, мера бародарои азиз, беҳади беҳад хуб мешава ба хотири Аллоҳ. Бародар ҳамҷа динё гузаштагия, дар ҳамин дурун иншоалло ки хоб аста бародарҷон. Ана чӣ ном дора? Ака ҳами дузди иншоалло, иншоалло бародарои азиз, иншоалло, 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 иншоалло ҳамаш меша. Чӣ гапе бародар? Як бародар ай динё гузаштага, бародари тоҷики хидмонай. Ба он хотир ҳама каса ҳаракат кунем бародарои азиз, беҳади беҳад хуб мешава. Ҳамин номрош Тоҷинисо Камаровна М меброя бародари. Ина бародари азиз, балисак Боткина уже маҳкам кардан. Ана чӣ ном дора? Ҳамин гап роста барои ки мошенник ҳамин хе бисёр шидай, намедонам комша бовар кунам. Ту бародарҷон, ӯ Аллоҳ худаш медонад, худат медонӣ, дасти Аллоҳ да кира бовар мекунӣ, кира не бародарҷон. Ҳар чизе ҳаст ба хотири Аллоҳ кунем бародаро, шумо ворӣ камай. Раҳмат бародарҷон. Ба он хотир бародаро, рости 150 километр омадагӣ мози бародаро. Ҳамҷа хостем ки хайк омадем, ҷа дер кардем, суҳбат кардем, гуфтан саҳар иншоалло ки ҳамҷа бидаст, документаша дар омадем, дидем бидаст, ҳақиқатан дар ҳамин бидаст. Ана дина шав овардаша, гуфт ҳозир имрӯз ҳамон айчишон мегузаронанд, ана чӣ ном дора? Касалишам болезниша гуфт аниқ мекунем, чӣ мекунем ба хости Аллоҳ. Баъдан пага ана метавонем соати 8:30 як бародар қати суҳбат кардем, ана ҳамҷа кор мекунем, иншоалло ҳал мекунем. Аллоҳ ҷоша ҷаннат кунад. Омин, омин. Бародари азиз, ба он хотир нем номраи карта 1 рубле, 100 рубле ба хотири Аллоҳ партем бародаро. Беҳади беҳад хуб тай 100 нафаре бародари азиз, агар 200 рубли, 300 рубли партем, пули модар ҷошда буд мешава. Ё як чӣ мекунем да бародаро? Ҳар касе ки хай кардам плюсаша просто ҳамҷа мо ку чанд кас плюс мемона, тай 100 нафаре ку чанд кас ҳаминҷа. Ба пеш гап нест, партум ака гап нест, ака Парвиз, Тамзина. О раҳматш кунад. Омин, омин бародарои азиз. Бародармон ай Ҳисора, ай болои канал ай. Кадоми аз Ҳисор боша бародарои азиз, ай Ҳисор ай болои канал будааст. Номаш Киёмиддин буд, рости гап ҷоша ҷоша. Салом, Худо раҳматш кунад. Омин, омин, ҷоша ҷаннат кунад. Омин, омин, Сабрина. Омин, омин бародарои азиз. Аллоҳ ҳаматон розӣ бошад бародарои азиз. Ҳозир иншоалло ки мебинем сум ҷамъ нашад, як видеоига дар ҳамин ҷамъ мекунам бародарои азиз, мепартом бо ба хотири Аллоҳ ҷамъ кунем. Ман аз Ҳисор, аз болои канал медонам, ман Ҳисорро намедонам ростига бародарои азиз, аз Ҳисор ай болои канал будааст. Ман намедонам рости Ҳисора. Ина бародарои азиз, ина ҳамуҷа, ина ҳаминҷо, ина кабинете ки мақсад аз ҳамин дурун хова бигем. Ҳаминҷо гап задем, суҳбат кардем. Ана чӣ ном дора? Ҳамин дурунда будааст. Иншоалло аввалаш Худованд худаш ба хости Аллоҳ ба дастгирии бародаро иншоалло ки пага ба бегаҳа уҷа ки рейсо бегаҳо мешава. Иншоалло ба хости Аллоҳ ба бегаҳа бародара равон мекунем. Рейсои шав парвоз дора. Аммо рейсои шав парвоза иншоалло ки бародара равон мекунем Тоҷикистон иншоалло. Худованд баракат бития бачаҳа ки худо. Бития бача. Дар канали YouTube чӣ хел поделиться кунем? Дар канали YouTube биҷиқ поделиться ки бародарҷон, биҷиқе бародаро 50-60 нафарем. Ба хотири Аллоҳ ҳар касе ки гуфтасам, ҳар касе ки аст ба хотири Аллоҳ ёрдам кунем бародарои азиз. Чӣ қадаре ки метавонем хотири Худо нами бародарои азиз, ин ҳами карташа навистесан ҳамиҷа, ин ҳамиҷа карташа мондагим. Ба хотири Худо ҳаракат кунем. 1 рублай, 10 рублай, 100 рублай беҳад хуб мешавад. Номаш чӣ бошад? Номаш Киёмиддин буд, ҳамтари да номаш. Номаш Киёмиддин буд, фикрам хе. Ай болои Ҳисор, ай болои канал будаст бародарои азиз. Киромиддин ҳамихе буда. Сурат ҳаст бародарам, суратша мондагиам бародарои азиз, суратша ҳамҷа мондагиам. Ана хостам ки бародаро ҳам хотир ассалому алайкум ва раҳмат алайкум ва салом бародаро, алайкум ва салом бародарои азиз. Бошад ягон шерои нар бигӯ ки мо амир ҳалш мекунем тамом. Бародарои азиз, бо як бор дига бо мефаҳмонем. Як бародармон рӯзи ҷумъа шав мурдагиай, шанбе бигем да, шанбе мурдагиай. Ана бародарои азиз, рӯз ки рӯзи ҷумъа мора гуфтан ки биё ба ҳамина бирен як бор видео кунем, навориш кунем, касалай бидем буда балниса. Мо гуфтем иншоалло ки имрӯз дер мо дар раҳи дурем, пага иншоалло ба хости Аллоҳ омада навориш мекунем. Хайр рӯзи буд, пага занг задан гуфтан ки мақсад аллакай дунё гузашта. Мақсад вазбин будааст, аллакай дунё гузашта. Ана бародармон мақсад дар Россия ягон кас надора, як апа дора дар хири Новосибирай, дар гиҷа ҳамун тарафо. Мақсад наметонидааст омада. Ҳамин хотир мо хостем ки ҳамин картаи апаша монем, дар ҳамин картаи апаш сум ҷамъ шава, дар ҳамин морг чанд суме ки меган ҳамун карта сум дар ҳамин морг перевод кунаву баъдан чанд суме ки зиёдтиам шид хонавода масалан хонаводаи ҳамун занша, хай зан надор, оила надошт, ҳамун падару модар барои ягон маҳракаша роӣ кунад. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, ҳамин бародар ай Тоҷикистон, ай Ҳисор, ай болои канал аст. Фарқ нест ай ҷои Тоҷикистон, сами главный бародари мусалмони худмонай. Иншалло бародарҷоно, иншалло ҳамин пага соатҳои 10 ба 11 иншалло бо навор карда роӣ мекунам иншалло. Аз Тоҷикистон, аз Тоҷикистон бародарои азиз, аз Тоҷикистон ҳастай. Аз Тоҷикистон, аз Ҳисор болои канал. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, ина инҷа моргай, не бародарам ҳамҷа ҳастанд. Не ба морг ҳамин чия. Хай мо эфира бародаро бикшем мегем. Хай ки чанд қайшид нашид, ман як видео мекунам боз ҳамҷа иншалло мемонамша. Чанд қа ки ба хости Аллоҳ ҷамъ шид. Чӣ мекунем? Ҷой мебаровардагиша. Каса дорӣ сав мегирӣ. Иншалло, иншалло, иншалло. Ина бародарои азиз, мурдара пага иншалло ҷои бировардаш ҳаминҷа будааст. Ина бародарои азиз, ина ҳаминҷа. Ина вахди бироварди морга, ина вахди як бародарои азиз, инҳа. Ина ҳаминҷа мебировар. Пага мошина хамисол ҳаминҷа мошин места, борш мекунем пага ҳаминҷа иншалло аввалаш Худованд худаш. Иншалло борш мекунем, мерава ба хости Аллоҳ. Ин балнисаи Боткина бародаро, 1 рублей дар 100 нафарем 100 рубли партен. Иншалло ҳал меш бо Исусу бародаро ҷамъш мекунем. Шо як видео мекунем, мепартам дар канал. Картаи модара мемонем. Иншалло. Эй Аллоҳи меҳрубон. Хуб бародарои азиз, эфира хай мекушем. Ана як видео мекунем, ибро мерем. Акма мо пишти кором шем, барои ки имрӯз кор буд намеша. Пага соати 8:30 гуфт биёен. Ҳамин 8 ба 9 короче меем иншалло ба соатҳои 10-11 роиш мекунем. Аввалаш Худованд худаш иншалло ки пага равонаш мекунем. Худованд ҳамата нигаҳбон боша бародарои азиз. Хай эфир ҳаминҷа ҳаст, номро ҳаст, бо иншалло як видео кардан сараш метем иншалло. Аввалаш Худованд худаш, Худованд ҳамата нигаҳбон боша, ҳар ки ҷо ҳастем. Камаровна М. Тоҷинисо Камаровна М.